Салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад видеои мо аз корвон, аз бозори корвони шаҳри Душанбе, ҳафтум дарвозаи пештара, тарафи нами корвон сити, тарафи пажарка, ҳафтум дарвозаш, дуюм ряд, сеюм рядаш ҳамаш намхе оптову игрушкояй. ряди аввал да мошинчое ки буданд 250-300 сомон буд нархаш. Айнаие ки мебинед ино боша 75-85-95 сомонай. иҷа ҳам музыкални дора, ҳам вай дора. И зарди бехибдагиш ӯ айнами 300-250 сомонай. Айнаи дигаруш бошад, чӣ хеле ки нав гуфтам, нархошон аз 75 сомон сар меша. иҷа даст ҳар хела легоҳо барои кӯдако. ино бори Ӯзбекистонан. Аз 50 сомон то 70 сомонай. ина 160 тага дора, 150 тага дора. чӣ хеле ки гуфтам, аз анами 50 сомон, 60 сомон то 70 сомонай нархошон. ахи агар легоро дар бозор гӯӣ, то 200 сомонарам ҳастай. агар айвайда бо қиматтаршам набоша, ман худам то 200 сомонаша дида будам. хулас бинед, барои кӯдако касе ки мисол оптум гирифтан мехоҳад, метавонад ки анамин ҳафтум дарвоза биёяд тарафи анамин пажарка, ҳафтум дарвозаш, ряди дуюм, ряди сеюм, ҳама охироша бинед, ҳамаш ҳамхе ваяй ҷои оптуми бозичаҳои кӯдакона, чи барои духтарако, чи барои бачаҳо. иҷа данами камасчико ҳастанд. аз 30 сомон сар мешавад, 35 сомон сар мешавад то 56 сомона. бохтон биёед, беҳад интихоб васеяй дар иҷа. аз анами мошинчаҳои ба фикрам ки 5 сомона сар карда то мисол 500-600 сомонара мошинча пайдо мекунед. куклаошам амихе. дар иҷа нами бебибонои дуюмсорт омадай. дуюмсорт нева ки аму бебибона паделкаҳош бинед. ранги аму кадаган 120 сомон, 150 сомон амин набори кукла. хеле медонед ино чун памперс баъд дигар чизо доранд. памперс мепӯшанд ранги кӯдак. бебибонои оригинал ози 200 сомон боло шидагиай нархаш. наёфтама ки видео кунам. дар иҷа ҳаста инчунин амихе капилкаҳо. капилкаҳо 5 тага будай. нархи оптумуш ҳар хел сар мешавад 80 сомон то 100 сомона. нархи 5 донаш. уҷа бохтон метавонед ки интихоб кунед. инами намуд оҳаньяко ҳар хела суратош ҳастай. 5 размер дора. ҳамин як оптум мегирӣ, ҳамин 5 размера мегирӣ. донада қиматай. ихе вақте 5 таша мегирӣ я наборша аз 80 сомон сар мешавад. метавонед биёед бо як бохтон бинед. инчунин ҳастай анамихе вай сувенир барин капилкаҳои сувенири беҳад хушрӯ. ино сифатҳои хубшанд. бори Ӯзбекистона сифатҳои хубшай. чӣ хеле ба мо савдогар фаҳмонд ки ино ҳамаш краскаҳошонам хичонам фасонай хушрӯвай. нархҳои ҳамино сар мешавад аз 10 сомон то 50 сомона. нархи як донаш. наи сувенирои қафора гуфтаистам. бинед ҳама чи ҳаста. иҷада калону майда, мисол туб мегед, бочка мегед, чизе мехоҳед ҳастай. дар ҷа хеле хеле зиёдай. метавонед ки бохтон як бор омада бинед.